сокинони деҳаи Гулистон чандин сари сол аст аз набудани об танқисӣ мекашанд. Канали оби деҳа аз моҳи ноябр то моҳи апрел қатъ мешавад. Дар фасли сармо бештар аз оби барф ва ях истифода мебаранд. бархе аз оилаҳо дар хона аз ҳавзҳои дастсохт об истифода мебаранд. ба гуфтаи мардуми деҳа, соҳибкори хусусӣ Орифҷон Хуҷаев мушкили онҳоро каме ҳам бошад осон кардааст. бо истифода аз техникаи имрӯза барои мардум аз замин об баровардааст. оби баровардаи ин соҳибкор дар як шабонарӯз 4 соат ба мардум дода мешавад. аз ин рӯ онҳо барои гирифтани об дар навбат меистанд. аҳолӣ барои об бурдан ба хонаҳояшон аз воситаҳои гуногуни обкашонӣ истифода мебаранд. дар тӯли рӯз онҳо роҳи обро интизор шуда дар соати муайян гардида ба ашёҳои худ об мегиранд. дар ин ҷо на танҳо оби нӯшокӣ, балки барои тоза намудани дегу табақ ва либос мардум меоянд. инчунин барои таъмини ҳайвонот низ аз ин об истифода мебаранд. дар деҳа дар фасли гармо канал вуҷуд дорад, ки онҳо худ ва обёрии заминҳояшонро ба ин восита пеш мебаранд. деҳаи Гулистон дар шаҳри Панҷакен ҷойгир буда, дар он зиёда аз 300 хоҷагӣ зиндагӣ мекунанд. деҳа таърихи 50-солагро соҳиб аст. новобаста аз камбудиҳо, сокинони он рӯзгори хуш дошта, барои беҳтар шудани ҳаёташон талош мекунанд.